آیا شما می‌دانستید ویدیوهایی که در اینستاگرام تماشا می‌کنید میگابایت‌های تلفنتان را زود تمام می‌کند؟ سلام тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. барномаи Instagram имрӯзҳо яке аз серистифодабарандатарин барномаи ҷаҳон аст, ки бисёриҳо ҳар рӯз чанд соат вақти худро бо мегабайтҳои интернетҳояшон дар он сарф мекунанд. имрӯз барои шумо ёд медиҳам, ки чӣ хел барномаи Instagramро истифода бареду мегабайтҳоятонро камтар сарф кунед. барои ин кор ба Instagram ворид мешавему, се хати аз болоро пахш мекунем ва ба настройка ворид мешавем. баъд аккаунтро интихоб мекунем. пас аз он чӣ хеле мебинед навиштаҷотҳои бисёре баромад. мо дар ин ҷо использование сотових данныхро ангушт мезанем. дар ин ҷо режим экономия данныхро равшан мекунем. бо ҳамин кор шумо метавонед дар Instagram мегабайтҳоятонро камтар истифода баред. барои дубора пайдо нашудани он чизҳоеро ки дар Instagram-и худатон нашр мекунед дар галереяи телефонатон пайдо нашавад, барои ин кор дар изхотнии публикатсия ворид мешавиму ин се аломате ки айни ҳол равшан карда шудааст, инҳоро хомӯш мекунем. бо ҳамин кор шумо расм ё видеое ки дар Instagram-атон гузоред дубора дар галереяи телефонатон пайдо намешавад. ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. боварӣ дорам каме ҳам бошад бароятон даркорӣ ва фаҳмо буд. то омӯзишҳои оянда саломату сарбаланд бошед.